бахшида ба таҷлили рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук мусобиқаи кушоди дохили мактабӣ байни кӯдакон ва наврасон дар 4 навъи сабқат доир гардид. дар доираи нақшаи мусобиқаҳои муассиса дар мувофиқа бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди дохили муассисавӣ баргузор шуд, ки дар он теъдоди зиёди варзишгарон иштирок доштанд. бахшида ба рӯзи артиши миллӣ мусобиқаи кушоди муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабукро баргузор намудем байни наврасон байни синну солҳои 2010-11, 12-13 ва 14-15. чӣ хеле ки мо шумо шоҳид будем, дар мусобиқа зиёда аз 100 нафар варзишгарон иштирок намуданд ва дар намуди 4 ҳарба мақсади баргузории ҳамин мусобиқа дар он буд ки дӯстӣ пайдо намудани байни варзишгарон ва қувваозмоии худро дар ҳамин намуд санҷидану ва муайян намудани ғолибон ва ҷоизадорон. ин кӯдакону наврасонро мусобиқаи мазкур субҳи барвақт ҷамъ овард. рӯҳияи болида, боварӣ ба худ ва шӯру ангеза дар чеҳраи онҳо эҳсос мешуд, ки ин оғози мусобиқаро ҷаззобтар мекард. дастаҷамъона машғул шудан ба машқҳо барои омодасозии бадан баҳри шурӯъ намудани сабқатҳо фазои дӯстию рафоқатро нишон медод, ки ин рӯҳия то интиҳои мусобиқа идома ёфт. нерӯсанҷии аввал дар масофаи 60 метр роҳандозӣ гардид. нахуст рақобат миёни варзишгарони соли таваллудашон 2014-2015 доир шуд. дар ин нерӯсанҷӣ Алишер Куралов аз ҳамсолонаш пеш гузашту ғолиб омад. алишери 10-сола аз ҳамин овон дар дил орзуҳои бузург парваридааст ва худро дар оянда варзишгари соҳибном мебинад. имрӯз ман дар мусобиқа ҷои аввалро гирифтам ва ғолиб шудам. ҳаракат мекунам фақат ҷои якумро ишғол кунам. ман мехоҳам дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам, баъд аз ин варзиш медал ба Тоҷикистон биёрам. пайрав ҳам аз варзишгарони навразест, ки дар мусобиқаҳо пайваста ширкат мекунаду ғолиб меояд. вале ин дафъа ӯ сазовори ҷои сеюм шуд. من رو افتاده نیستم که جای سوم رو گرفتم و میخوام در مسابقات دیگر جای یکم رو گیرم. این دفعه من کمتر قفا موندم، جای سوم رو گرفتم. دفعه دیگر من کوشش میکنم که جای یکم رو گیرم. ҳамин тариқ сабқатҳо дар масофаи 60 метр миёни гулдухтарон ва писарҳо дар дигар сину сол низ ба роҳ монда шуд. Neyse.
баъди барпо гардидани ҳамаи сабқатҳо дар ин масофа, нерӯсанҷиҳо дар навъи ҷаҳидан ба дарозӣ оғоз шуданд. ҷаҳиш ба дарозӣ ҷузъи махсуси рақобати чорҳарба мебошад. ҳар варзишгар дар ин навъ семаротибагӣ ҷаҳиш анҷом дода, натиҷаи беҳтарини онҳо навишта мегардад. миёни ҳар се категорияи синну солӣ рақобатҳо барпо шуда, беҳтаринҳо муайян гардиданду барои иштирок дар навъи сеюми сабқат омодагӣ медиданд. партофти топ намуди сеюми чорҳарбаро ташкил медиҳад. ҳамаи иштирокчиёни мусобиқа дар ин навъ низ маҳорати хуб нишон доданд. ин ҷо ҳам аз се партофт яке навишта мешуд. ҷазобияту ҷолибияти мусобиқа дар ҳамин навъ бештар мешуд, чунки натиҷаҳо тағйир меёфтанду ҳаяҷони варзишкорон зиёд мегардид. барои натиҷаи ниҳоӣ ва муайян шудани беҳтаринҳо рақобати охирин боқӣ монда буд. Bakın. Yakum, Dodojonov Bilol. дав ба масофаи 300 метр анҷомбахши рақобатҳои чорҳарба маҳсуб мешуд. натоиҷи ин нерӯсанҷӣ ғолибони мусобиқаро муайян намуд.
миёни гулдухтарони соли таваллудашон 2010-2011 Амина Ибрагимова медали тилло, Фотима Шомирова медали нуқра ва Судоба Маҳкамзода медали биринҷиро ба даст оварданд. Я участвовала на соревнованиях, бегала 60, прыжки, метания и 300. Мне очень понравились сегодняшние соревнования, так как я бежала 300 метров и проиграла из-за того, что у меня схватил судорог, но я бежала еще 60 метров и стала первой. Я горжусь своим результатом. В будущем я хочу завоевать золотую медаль на мировых аренах и представлять нашу страну. Я советую всем девочкам заниматься спортом, потому что это дружба, здоровье и красота. Я сегодня выступала на соревнованиях, получила 2 место. Сегодня соревнования были хорошие, погода тоже хорошая была. Сегодня я получила 2 место, потому что я болела. Планирую, что на следующих соревнованиях выиграть, получить 1 место. дар ҳамин сину сол Абубакр Нусиров сазовори ҷойи аввал, Эҳсон Нуруллоев ҷойи дуюм, Бахтиёр Қаюмов бошад ҷойи сеюмро миёни мардҳо мушарраф гардид. من نورعلیف احسان من چی نشدم که جای دوم گرفتم و اشتیاق میکنم که دفعه دیگر جای یکم را گیرم. 2 هفته نشدم و میخوام اشتراک کنم در مسابقه های جمهوری و غیرها. غالیبان سینو سالی 2012-2013 миёни бонувон Шоҳина Куралова ҷойи аввал, Нигина Маҳкамзода ҷойи дуюм ва Робия Нарзулоева сазовори ҷойи сеюм гардиданд. имрӯз ман дар мусобиқа ҷойи аввалро гирифтам ва мехоҳам ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷо гираму ба мусобиқаҳои байналмилалӣ равам. ман 7 сол шуд ки дар инамин намуди варзиш машқ мекунам ва ба ман хеле писанд аст. байни писарон Ёқубҷон Суқиев ғолиб гардид. ҷойҳои дуюм ва сеюмро Аёб Мухторов ва Билол Додоҷонов сазовор шуданд. من تشکر زیاد نگم با مرویم معلمی داونازاده عادلشاه برای معلمی داونازاده من مسابقه را اجرا کردم اولی جای یکم گرفتم. аз рӯи нақшачорабиниҳои муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук аз пеш мусобиқаҳои зиёд барои муайян намудани варзишгарони беҳтарин дар назаранд. аз ҷумла мусобиқаҳои шаҳрӣ, 4 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаи байналмилалӣ. خیلی که ما و شما میدونیم اولی موسم است، در پیش مسابقه ها به نهایت زیاد هستند، مسابقه های شهری، جمهوریوی و مسابقه های بین المللی. مقصد از برگزار نمودن چنین مسابقه ها در مؤسسه جلب نمودن ورزشگران در همین نمودی ورزش است و دومین ورزشگرانی که در همین مسابقه اشتراک کردند بهترین ها را جمع نموده به مسابقه های جمهوریوی و شهری راه خط گرفتن اونها به مسابقه های جمهوریوی می باشد. ورزشگران یکچینی مؤسسه ما
омадагии худро барои мусобиқаи гран-при дар шаҳри Астана баргузор мегарданд. Дар онҷо 4 варзишгари мо иштирок менамоянд. Барои пешаи боз ҳам мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, мусобиқаи байналмилалӣ дар пешанд, ки дар он ҷо варзишгарони мо тайёр шида истоданд.